таври ҷамъбастии озмуни ҷумҳуриявии гулҳо сайри гули лола дар боғи фарҳангу фароғатӣ ба номи абулқосими фирдавсии шаҳри душанбе баргузор шуд. макони баргузории чорабиниро гулҳои лолаи ҳарранга, ташкили барномаҳои фарҳангӣ, шеъру суруди васфкунандаи баҳор аз ҷониби духтарон шукӯҳу шаҳомат мебахшид. бо мақсади дар сатҳи баланд ҷамъбаст намудани озмуни ҷумҳуриявии гулҳо сайри гули лола аз ҷониби намояндагони шаҳру ноҳияҳо, растаҳои гулбаророн, рассомон, ҳунарҳои мардумӣ ташкил карда шуда, гулҳои лола ба таври хос оро дода шуданд. сокинону меҳмонони пойтахт ва сайёҳони хориҷӣ низ дар ин чорабинӣ иштирок карда зебогиву рангорангии гулҳоро бо завқи баланд тамошо карданд. бояд таъкид намуд ки сайри гули лола таърихи тӯлонӣ дошта, он дар гузашта миёни мардуми тамаддунофари тоҷик бо номи гули сурх вуҷуд дошт ва он ҳамасола бо шукӯҳу шаҳомат таҷлил карда мешуд. имрӯз мо ҳунармандони вилояти овозадори сӯхт ба пойтахти азизамон шаҳри душанбе ба фестивали сайри гули лола омадем ки намоиши ҳунарҳои халқӣ, намоиши гулҳоро пешкаши мардуми пойтахт кунем. ҳадафи асосии ташкил кардани ин фестивали сайри гули лола ин зебопарастӣ, ҷавононро ҳидоят кардан ба зебопарастӣ. аслан сайри гули лола аз қадимулайём ба мо буд. ин ба номи дигар сайри гули сурх ё сайри гули наврӯзӣ ҳамин номати пешкаш мекарданд. хушбахтона дар замони соҳибистиқлолии кишвар ба эҳёи расму оинҳои мардумӣ ва иду маросими халқӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир мегардад. чанд сол мешавад ки озмуни сайри гули лола дар кишвар дар сатҳи баланд таҷлил карда мешавад. намояндагони ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва аъзои комиссияи озмуни ҷумҳуриявии гулҳо сайри гули лола аз гӯшаҳои махсус ки аз ҷониби вилоятҳо, шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ ташкил карда шуда буд дидан карда ба маҳорату завқи гулпарварии онҳо баҳои баланд доданд. таъкид шуд ки бо ташаббуси бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон давоми солҳои охир дар ҷумҳурии тоҷикистон дар сатҳи маҳалла, деҳот, шаҳр, ноҳия, вилоят ва ҷумҳурӣ сайри гули лола бо шукӯҳу шаҳомати хос ташкил карда мешавад. дар чунин сатҳ гузарондани озмуни ҷумҳуриявии гулҳо сайри гули лола нишонаи арҷгузорӣ ба арзишҳои таърихию фарҳангии халқи тоҷик мебошад. ин иқдом мардумро ба ободонию сабзкорӣ, зебоипарастӣ ҳидоят намуда фарҳанги гулпарвариро ташвиқу тарғиб менамояд. имрӯза фестивали сайри гули лола бениҳоят диққатҷалбкунанда аст ва ман хеле хушҳолу хушнуд ҳастам ки дар ин фестивал иштирок мекунам, чунки аз дидани ин гулҳои шукуфтаю рангоранг одам бо як илҳоми тоза мегирад. дар рӯзи ҷамъбасти озмуни ҷумҳуриявии гулҳо сайри гули лола ба солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ки бо ташаббуси пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон эълон гардид, оғози расмӣ бахшида шуд. дар сатҳи ҷумҳурӣ ташкил кардани озмуни гулҳо сайри гули лола ба рушди сайёҳӣ таъсиргузор буда, дар самти ҷалби сайёҳон ба кишвар заминаи муҳим мегузорад. озмуни ҷумҳуриявии гулҳо сайри гули лола аз рӯи номинатсияҳои гуногун ҷамъбаст гардида, ғолибон бо тӯҳфаҳо ва сипосномаҳо қадрдонӣ шуданд. дар бахши деҳот ҷойи аввал ба ҷамоати деҳоти рӯдакии ноҳияи восе, мақоми дуюм ба ҷамоати шаҳрinaви ноҳияи шаҳринав ва ҷойи сеюмро ҷамоати чӯянгарони шаҳри ваҳдат ба даст оварда қадрдонӣ гардиданд. боиси хурсандию сарфарозист ки имрӯз ҷамъбасти озмуни ҷумҳуриявии сайри гули лола дар боғи фирдавсӣ ба охир расид ва мо низ сазовори ҷойи сеюм дар байни ҷамоатҳои деҳоти ҷумҳурӣ гаштем. аз рӯи номинатсияи шаҳрак ҷойи якумро шаҳраки данғараи ноҳияи данғара, ҷойи дуюм шаҳраки сомонёни ноҳияи рӯдакӣ ва ҷойи сеюмро шаҳраки ҳисори шаҳри ҳисор соҳиб гаштанд. дар бахши ноҳия ҷойи якум ба ноҳияи исмоили сомонии шаҳри душанбе, зинаи дуюм ноҳияи бобоҷон ғафуров ва зинаи сеюм ба ноҳияи кушониён дода шуд. аз рӯи номинатсияи шаҳри хуҷанд ҷойи якум, ҷойи дуюм шаҳри норак ва зинаи сеюмро бошад шаҳри турсунзода соҳиб гаштанд. боиси хушнудист ки имрӯз дар шаҳри душанбе озмуни ҷумҳуриявии сайри гули лола ҷамъбаст мегардад ва шаҳри турсунзода сазовори ҷойи сеюм байни шаҳрҳои ҷумҳурӣ гашт. мо аз ин ифтихор дорем ва кӯшиш мекунем ки дар давраи 3 соли озмун дар шаҳри турсунзодаро ба шаҳри гулҳо табдил дода баҳри зебоипарастӣ, баҳри
بهر گلکاری نمودن قطعه‌های شهر، محله‌ها، دهات، تمام مردم زحمتکارین و زحمتپیشه شهر ترسانزاده می تواند شهر را به شهر گلها تبدیل دهد. در دور جنبستی آزمون جمهوریوی گلها سیر گل لاله با برتریت از همه بیشتر شاه جایزه به شهر دوشنبه داده شد. در این بخش ولایت سوخت جای دوم و ولایت ختلون جای سوم را اشغال کرده با تحفه ها و سپاسنامه ها قدردانی گردیدند. مقصد از برگزار کردن آزمون سیر گل لاله احیای عنعنه های نیاگان در سمت احترام به تمام زیبایی، آبادانی و خرمی محیط اطراف، بیدار نمودن محبت ساکنان کشور به گلپروری، حفظ میراث طبیعی و در این زمینه جلب سیاحان و رشد ساحه سیاحی در جمهوری تاجیکستان می باشد. نوریدین قربان، بهادر استم، معروف عبدالله، فیروزی موسی برای برنامه اخبار.